коршиносони тоҷик низои мусаллаҳонаи шоми 27 январ дар марзи тоҷикистону қирғизистонро идомаи бархурди низомии 9 моҳи пеш дар ҳамин минтақа унвон мекунанд. ба қавли абдумалик қодиров, коршиноси тоҷик, ҷониби қирғизистон дар ҳодисаҳои моҳи апрели соли гузашта талафоти бештар дода буд. тӯли ин муддат ба гуфтаи ӯ нияти қасосгирии худро бо ҳар роҳу васила нишон медод. ӯ ҳамчунин талаби истеъфои Қамчибек Тошиев, раиси кумитаи амнияти миллии Қирғизистонро аз сӯи теъдоде аз сокинони ин кишвар сабаби дигари сарзадани даргирӣ дар марз бо Тоҷикистон медонад. ҷаноби Тошиев вазъи сиёсӣ он қадар хуб надорад. вай бо ҳамин роҳ бо оростани як ҷангу харкаша дар сарҳад бо Тоҷикистон ният дошт ки афкори умумро аз қазияи худаш ба дигар тараф ҷалб кунад ва бо ҳамин роҳ масалан вазъи сиёсии худашро боз беҳтар кунад. қодиров дар тӯли чанд моҳи охир харидории силоҳу лавозимоти ҷангӣ, тайёраҳои бесарнишин аз сӯи Қирғизистон ва ширкати ин бесарнишинҳо дар муноқишаи шоми 27 январро далели омодагии пешакии ҷониби Қирғизистон ба як даргирии нав меномад. теъдоде дигар аз таҳлилгарон рӯйдодҳои ахирро ба он рабт медиҳанд ки пас аз муноқишаи 9 моҳ пеш ҳеҷ пешрафте дар гуфтушунидҳои ду ҷониб ба даст наомадааст. яъне унҷа чанд паҳлӯи хеле муҳим вуҷуд доранд ки тоқо ҳам нашуданд. якумаш ки ягон шартнома баста нашуд бояд ба истифодаи роҳ миёни ворух ва изпара. инчунин ягон шартнома баста нашуд бояд ба истифодаи муштараки захираҳои обӣ ва заминӣ ва оид ба демаркатсия марзҳо, яъне сабт кардани марзҳо миёни ду кишвар дар амин минтақа ҳол ягон пешравӣ дида намешавад аз амун Кurdистон. роҳи ҳалли қазияи марзӣ миёни Тоҷикистону Қирғизистонро таҳлилгарони тоҷик танҳо дар музокирот медонанд, аммо ба қавли онҳо на бо шевае ки тӯли ин солҳо идома дорад. чаро не ҳаст, имконпазир ҳаст, аммо бояд коршиносҳои аз ҳар ду ҷониб, нафарое ки аз онҳо вобаста аст ҳалли қазия ба як мувофиқа биёянд, вохӯранд, масъалаҳо ба таври ҷиддӣ зина ба зина ҳалли худашро пайдо кунад. ба назари ман агар ҳамин сабк, ҳамин шакл агар идома кунад, аз будагиҳош бо бадтар мешавад ва беҳтар намешавад. агар дар шакли бисёр ҷиддӣ бо як иродаи сиёсии мустақим аз ҳар ду ҷониб ин масъала роҳи ҳалли худашро пайдо накунад. Тоҷикистон бо Қирғизистон 970 километр марз дорад ки 519 километри он таъину аломатгузорӣ шудааст. ба далели пурра мушаххас набудани ин хатти марз байни сокинони ду кишвар бо баҳонаҳои гуногун низо сар мезанад. дар муноқишаи моҳи апрели соли гузашта 36 шаҳрванди Қирғизистон ва 19 шаҳрванди Тоҷикистон кушта шуда, аз ду ҷониб зиёда аз 200 кас маҷрӯҳ гардид.